то моҳи апрела муҳлат додаги ҳастам барои беҳуҷҷатҳо, ки дар болои сол сумкара дидам касе ёдаш буровардаи гуфта дар уҷа мебарояд, ки штраф аз чӣ шидаги ҳастае. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. Ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. Баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегирем. Боз нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доред, шумо медонед ки аз сабаби патента уведомление накардан бисёри вақт ҳамин патента аннулировать мекунанд ва шумо бихоҳед фаҳмидан ки патенти шумо дар база 100% ҳаста ё ин ки не, рақами WhatsApp мебироя, бинависонед, проверкаи патентҳо мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар бораи авфи муҳоҷирон. дар чандин шабакаҳои иҷтимоӣ морам ин чиза дидем ва боз аз рӯи комментарияҳои худмон хостем ки як видео кунем, чунки бисёри нафарҳо саволҳо пешниҳод мекунанд. яъне дар соли 2024 як пешниҳоде шидагӣ буд ки бояд дар ҳамин сол, яъне 2025 авфи муҳоҷирон шавад ва ҳозирашда ягон қонун қабул шидагӣ нестай, ягон чи тасдиқ шидагӣ нестай. қонуни авф аз ҷониби президенти Русия қабул мешавад барои депортатсияҳо авф шидан. бисёри нафарҳо як чиза хато фаҳмидаистанд. дар Россия то моҳи апрела муҳлат додаги ҳастанд барои беҳуҷҷатҳо, ки аз Россия бароянд, ҳамин чиза хиёли авф кардагиянд. ин чиза нодуруст нафаҳмед. ин танҳо барои нафарҳои тааллуқ дорад ки дар Федератсияи Русия документ кардагӣ нестанд. гуфтанд ки мақсад ҳечишон намеган аз Россия берун бароянд ва аз сари нав ки даромадан ҳуҷҷатҳои худшона қонунӣ кунанд. ва вақте ки қонуни авф қабул мешавад, дар уҷа чандин условияҳо ҳастанд, чандин пунктҳое ҳастанд ки бигем як гурӯҳ одамҳо дохил мешаванд, як гурӯҳ дохил намешаванд. ҳамин гуна уҷада баъдан аниқ мешавад. вақте ки қонун ба имзо расид, ки авф мешавад. кадом намуд қонуншиканиҳо, кадом намуд административни правонарушенияҳо дохил мешаванд дар авф, ин баъдан аниқ мешавад. яъне авфи муҳоҷирон гуфта, ин дар назар нестае ки тамоми муҳоҷирое ки депортатсия шидагиянд аз вақти пеш ё ин ки ҳозир авф мешаванд. бигем ки ба пунктҳо ҷудо карда баъд ана ҳамун касо авф мешаванду запретҳошон кушода карда мешавад. аз сабабе ки саволҳо дар ин бора аз ҷониби тамошобинои мо зиёдтар буд, мо хостем ки як видео кунем ва пурра бифаҳмонем ки чӣ гапу хабари нав дар ҳамин бора шидагиае, то тамошобинои канали морам огоҳ бошанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон бихоҳед ки брен пересикат кунед, рақамошон мебирояд дар рӯи экран, занг занед, шумо дар кӯмаки хуб мекунанд барои граница гузаштан. Дилшод Тағоев нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. ман 2 декабр омадам Тоҷикистон. метавонам то 20 январа бирам, неки дар чорни списка ҳастам. ба қонуни нави Россия равам. вақте ки шумо дар чорни списка номтон баромадагиай, аз Россия баромадани шумо як плюс барои шумо мебошад, ба хотире ки муҳлат додагиянд ки касе ки бедокумент гаштагиай, мисол ё ки номаш дар чорни списка баромадагиай, бояд аз Россия барояд ва аз сари нав ки ворид шид, қонуна хуб риоя куна ва нарушад накуна ягон чиза. як нафари дигар нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. хубӣ, ҳами ай Россия Тоҷикистон биёй. себо нашида бо обратно бигарди бирай. документ карда метавони ё ин ки не. агар ки мигратсиони картаи госи надошта бошед, ба мигратсиони картаи работа аз Россия бе ягон проблема баромадагӣ бошед, бале боз метавонед обратно биред. як нафари дигар нависондай. Ассалому алайкум ака. як нафар дар ҷои шаурма кор мекардай. савол нависондай. дар бораи сол як кас сумкаша ёдаш буровар. 15 минут пас як каси дигар даромад шаурма заказ кард. дар болои стол сумкара дидам касе ёдаш буровардай гуфта, сумкара гирифтам дар пушти витрина мондам. вақте ки шаурма клиент тайёр шид, гуфтам тайёрай. пакета мондам додам. ба гуфт сумкама наметӣ? ма гуфтам сумкаи тай. гуфт ҳо. додамша. пас аз як соат соҳиби сумка омад, гуфт сумка аёдам баровардам. надидӣ? ма гуфтам дига кас аймай гуфта гирифт рафт. ба милитсия омад, чӣ хеле буд? гуфтам ай видеонаблюдения ёфтанша. мехоҳам бифаҳмам ки дар инҷа мара ягон ҷавобгарӣ кашида мешавад ё ин ки не. не бародари азиз, вақте ки шумо доказат кардем бо тариқи видеонаблюдения ҳастем мисол записҳо, ба шумо ягон мушкилӣ намешавад. яъне ки дар ин ҳолатҳо ҳушёр бошед ҳама вақт, чунки ягон чиза тӯҳмат карда дар калаи шумо бор накунанд. ҳама ҷое ки кору фаъолият мекунед, ана ҳамин видеоҳо, камераҳои назоратиро хуб ба назар бигиред ки кор бикунанд. ин одамияе, 100 гап 100 хабар шидан мумкин аст ва ҳамин камераҳои назоратӣ дар бисёр вақтҳо метавонад ки шуморо
мақсад аз проблемаҳо озод бикунад бародар. Як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум Соломон, ман автобус штраф кардан квитансияша гум кардам. Чӣ хел бояд штрафа супорам? Бо кадом роҳ? вақте ки квитансияша гум кардагӣ бошен, метавонед ки рафта ба участкови ҳамун ҷои зисти хитон муроҷиат кунен, ба ному фамилияи хитон ки штраф шидагӣ ҳастай, ба заданира мақсад тафтиш мекунанд, дар уҷа мебарояд ки штраф аз чӣ шидагӣ ҳастай. баъд ҳамун кодша мисол шумо метавонед аз рӯи ҳамун код шумо штрафа пардохт мекунед. Салмонов Суҳайли нависондай: ассалому алайкум сози хуби брат, маям Суҳайли ака, ҳамира ҷавоб тен, заграна дар куҷо проверка кунем ака. аз ҳама ҷои дилпурӣ тамоми ҷоҳоро проверка мекунанд, шуғли аҳолӣ ҳастай, ҳамунҷо мерен муроҷиат мекунем бародари азиз. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Соломон, ман учода намондам, бояд офитсиал накунам, мега ҳиҷода дар қайд нест, дар ки муроҷиат кунам ки вақташ 2 моҳ гузаштай, дар қайд монемуш. қайди чира дар назар дорӣ бародар, учоти чира дар назар дорӣ? ҳамура пурратар бинависон, саволта ягон ҷавоби дуруст пешкаши шумо бигардонем. Ҳакимов нависондай: ассалому алайкум ака, патентам аннулировад шидагиай, 1-2 моҳ шидагиай, метавонам граница бром биём, айсар патент кунам. вақте ки патенти шумо аннулировад мешавад, то муддати 1 сола наметавонед патент бигиред. агар шумо границарам бигзарен, айсари нав биёен ва ҳуҷҷат биспорен, вақте ки мақсад ҳуҷҷатҳо тайёр мешавад, шумода отказ омадан мегирад. як нафари дигар нависондай: бародар, патентам гузаштак, метавонам бром хона равам, депорт намешавам. бе патент гаштан ё бе регистратсия гаштан ё умуман бе документ гаштан дар бисёри ҳолатҳо вақтҳои ҳозира имина дар назар нагирем, агар аз таможни контрол вобастагӣ ҳастад. чӣ хеле ки мо мегем дар видеоҳо, дар таможни аз шумо ҳамин ҳуҷҷатҳоро талаб накунанд, напарсанд, ягон мушкилӣ намешавад. як нафари дигар нависондай ки: салом бародар, ман 5 сола депорт шидагиам, нав 2 сол шид, ягон роҳш ҳаст ки Россия равам? не, мутаассифона, депортатсияро ягон роҳи кушода кардан нестай ва ҳамон вақте ки муҳлати додашон, ҳамон решенияи судя чӣ қадар муҳлате ки баровардагиай ба охир ки расид, баъд метавонед ки озодона сафар бикунед, бирен. мисол ба раҳи ғайриқонунӣ наравен, чунки ин ба зарари хитон мебошад. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.